ҳамдиёрони азиз, мана хушаи ангури кишмиши афсона. Дидед? Чӣ хел хушрӯй мешавад. Росте ки ба афсона монанда, яъне бинед. Нукашро бинед. Дар Амрико инро ангушти аҷуз кампир мегӯянд. ё ин ки ангуштҳои хандаовар. Дар мо ман номашро гирифта мондам афсона. Афсона. ҳоли пурра напухтааст, лекин хай барои зеби дар сахон ва пеши меҳмонҳо мо кандем. Ин агар пухта пазад бо сиб сиёҳ мешавад, қандборин ширин мешавад. ман ҳамдиёрони азиз, мо як чанд хушашро кандем. инашро нишонтиём. бинед, дона надорад, марҳамат. Ягон майда дона надорад. ин аст афсонаи мо. ҳамдиёрони азиз, аз ин ангурҳое ки ман ба шумо нишон додам, албатта ниҳолашро меёбем. Яхти дигарашро нишонтиям ба шумо. ин буд хушаҳош майдатар ангури пёстри маззаи ананас дорад. инам хушаҳош калон мешавад. вақте ки дар берун дар ҳавла дар чойдоби шумо бошад, хушаҳош калон мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо. ҳамаи шуморо бо ид табрик мекунам.